салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. хеле шод ҳастам ки ин лаҳзаҳо шумо бо мо ҳастед. дӯстони азиз, дар имрӯза видео марҳамат тамошо кунед. ман амин нархи курпачаҳои духтагӣ тайёра нишон метиҳам. ино бепахтаян, курпачаву болиштан. 4 курпачаву 4 болишт комплекто. бисёриҳо хоҳиш карда буданд ки барои дастафка кардан анамин намуд курпачаҳоро нишон диҳед. марҳамат бинед. нархҳои ино аз 500 сомон сар мешава. инамино ҳамаш 500 сомониай, вале 290 сей пура нестай метраш 290 4 курпачаву 4 болиш дора. қолиниҳои фасони хушрӯ. ҳозир ваёшам нишон метиҳам. хамилёношам астай, ваёям ҳамин нархай. анаи пара бинед. ин тараф ҳамаш хамилёнои 500 сомона. 4 курпачаву 4 болиш. ина касое ки мехоҳед дар рақамҳои мо занг занед, дар WhatsApp нависед ва ма шумода мефаҳмонам ки тариқи почта чӣ хел мо равон мекунем ба Русия. ино бепахтаям, бори дигар такрор мекунам. ана бинед чӣ хел рангои хушрӯ дорад. кадом намуде ки шумода маъқулай, шумо суратша мисол скриншот карда равон кунед. баъд ман ба шумо мефаҳмонам. ин поёмбудагиёш ба фикрам блескош мерава. барои ҳамон нархҳои иша напурсидам ростӣ. ина ман шумода тавсия наметиҳам. ҳамхел гуфтам бинед ки анамин намудошам ҳаст, вале анамин блескош мерава. ана қолиниёш, анаи хамилёнои боло ҳамаш хушрӯванд, сифатҳои хубанд. озир ман 3 метраи пураша нишон метиҳам. 3 метраи пураш камака қиматтаракай, вале гулои ваям хушрӯвай, гулои қолиниёш хушрӯвай. ана марҳамат иҷада бинед. иҷада бо хамилёнои қиматтарак. и хамилёнош боша 650 сомона. чанд намуд дора. 3 метри пурраян. баъд бо ино болиштошон шолшолай. шол дора кам болиштошон. 4 курпачаву 4 болишт. бисёрам гулои хушрӯ дора. духтагӣ тайёр. астаракошам ҳамаш астарои хушрӯванд. рангош намерафтагиай. ина марҳамат каседа ки дар кор боша. ана ин намуд хамилёнош боша 500 сомонай. розвию серияи якум будагиё ва ё 500 сомониян. бо шумода ман хамилёнои 500 сомаи дигар хелам нишон дода будам саршави видеода. марҳамат кадом намуде ки шумо мехоҳед тамошобинони азиз ба мо нависед. иҷада дӯстони азиз, ана ин намуд қолиниё гулои дигар хелеш ҳастай. ин намудо 4 метри 3 метри пурраян. ами дарозишон курпачора 3 метри пурраяй. болиштои ино шолшолак надоранд. бисёрам курпачаи хушрӯ, гулошам сифатшам хубай ин намудора. ино 600 сомон. на марҳамат. чӣ хеле ки мебинед, ман ҳам 500 сома нишон додам, ҳам 600 сома ва ҳам 650 сомона курпачаҳоро пешниҳоди шумо кардам. кадом намуде ки ба шумо дар кор аст, писанд омад, шумо метавонед ба ман нависед. ман тариқи почта ба шумо равон мекунам. марҳамат. бисёриё дар бораи анамин намуд ваё мепурсанд. курпачаҳои туркӣ, инора бинед, гулош ҳамаш туркии тозаяй. ино духтагӣ тайёруш набуд. хостум материалоша шумода нишон диҳам. чӣ хеле ки ба мо гуфтан ами фурӯшанда ки агар шумо заказ кунед, мо аз анами туркиё тайёр мекунем. ино қиматтараканд дӯстони азиз. комплекташ 1500 сомон мешава. 1400 сомон, 1300 сомон. комплекти анамин курпачавурии туркӣ амихе меғалтад. марҳамат бинед. агар ба касе писанд бошад, метавонад ки аз ин намудо дархост кунам. ман мерам бо худи анамин фурӯшанда кати гапзанон мекунам. шумо метавонед ки хости дилтона баъд харидорӣ намоед. дӯстони азиз, иҷада анаи корвонда, анаи попшиё 50 сомонӣ фурӯхта иста будиян. друнуш мех дора. на марҳамат агар касе хоҳад
бина омада харидорӣ кна. И дар якум дарвозаи корвон тарафи пажарка якум ряда фурӯхта мефурӯшанд аминора. ина ҳам вайш ҳастад, ҳам падоши баланд дора, ҳам бо пасттаракош ҳастад. кадом намуде ки худи шумо дар кор аст, маъқул аст, метавонед ки интихоб кунед. аз ин ду ранг дора, ҳам золотистӣ, ҳам сиёҳ. ҳозир аз наздик нишон метиҳам. ана бинед бисеркати сифаташон хубай, бори хитой, вале сифатош хубай. чанд модел шайда иҷа. размерошон то размерои 40-41, аз размери 36 сар мешава то анами размери 40-41 пайдо карда метавонед. агар ба касе дар кор бошад, метавонанд ки нависанд кадом размер мехоҳанд. аз ана ин золотисти як дона будай, аз ин шояд агар дархост кунед мо наёбем. як дона будай, ҳаминам размери 37 мондагӣ будааст. агар касе дар наздикиё бошед, омада аз наздик бинед. агар ба шумо писанд омада бошад, пас метавонед харидорӣ кунед. иҷада шарфҳои нав, ламираж, нигинои тоза кати, ино 75 сомон нархошон. дар видеои оянда бо ман нишон метим шарфора. дархости дигар подписчики мо дар бораи анами ҷомаҳо буд. дӯстони азиз, ҷомаҳо анами хел аз 150 сум сар мешавад то 1000 сомонара. анаи боло будагиёш бошад 200 сомонӣ, 250-200 ам хелай нархош. поёнда боша 150 сомонаш ҳаст. румулакои миён ҳастай барои мардҳо, барои домодо. нархошон вайёра дӯстони азиз аз анамин 15 сомон сар мешавад то 100 сомона. агар ки шумо дар кор боша, метавонед нависед. мисолан аминамо ҷомаҳора ма баъд харидорӣ карда пешниҳоди шумо мегардонам. ана ин намудош 150 сумай. бинед тёмно-синий дора, сиёҳ дора, фиолетовый тёмный дора, сабзи торик дора. иҷада дӯстони азиз, хостум барои шумо анамин намуд ламиражои гулои наванишонтим дизайнерскиёша бисёрам хушруванд. гулои нав чӣ хеле ки медонед, ламиражо нархошон аз 100 сомон сар мешава ва то 160 сомона. мисол ваёш ҳастай, дизайнерскиёш ҳастай, то 160 сомонай нархошон. агар ба шумо дизайнерскиш дар кор боша, метавонед ки аз ин харидорӣ кунед. ана бинед тигрш ҳастай, ҳамаш ҳар хелаяй, ҳар намудашай. анаи дизайнерский, ана ин намуд тигр ҳаст. бо аз тигр бинед, ин намудаш дизайнерский. баъд ана ин сафедаш ҳаст, иш сангчош дождик задагиай. ламиражи тоза, нархи 160-170 сомон. айни инаш боша 130 сомон. дождики оддиш, санги дождики оддиш. и тарафта бо дигар хел ламиражо ҳастай. бисёр гулои хушрӯ бинед, бисёр гулош 3D-яй. баъд ана вай сирха бинед, сангчои тоза кати оро дода шудагиай. боварӣ дорум ки писантон мегардад. иҷада бо инчунин ҳаст анам хел ламиражо попов задагиян, ино нигиндор. чӣ хеле ки гуфтам, бо такрор мекунам. ламираж аз 100 сомон то 160 сомона имрӯза видеода. агар ба шумо писанд бошад, пас ба мо нависед. бо ма пирратар ба шумо мефаҳмонам ки кадомаш чанд сумай, чӣ хелай. баъд метавонед ки харидорӣ намоед. ана ин нусхара бинед, ина гули паплиншам буд.
аз доинг бисёртар харидорӣ карда буданд. ҳозир бинед ламиражш буромадай бо сангчаҳои зебо.